Салому алайкум, бачаҳо азиз, мардуми Ютуб. Савдо ТВ ҳастем дар хизмати шумо бо якчанд маркаи дарвозаҳои фурӯшии ноҳияи Восе. Дӯстони азиз, дарвозаҳоро навор мекунем, обзор мекунем, нашроти нарх навош, металлошон чӣ хелай, размерошон чанд ба чандай, аз куҷо ба куҷо доставка чӣ хел ҳаст, нест, кадом территорияҳо доставка дорем, кадом территория доставка мақсад платный мешавад, ҳамаша мефаҳмонем. Фақат шумо ба дили пур аз думи канали Савдо ТВ дар рақамҳо метавонед, дӯстон, занг бизанед. Дарвозаҳоро хушрӯ тамошо кунед, фақат ба дили пур аз думи худам гап занед. Савдо ТВ иншоаллоҳ дар кӯтоҳтарин муддат заказ мекунен, тайёр мекунанд, доставкатон мекунад. Бача азиз, мерем, дарвозаҳоро обзор мекунем, бо диққат тамошо кунем. Дӯстони азиз, бародари азиз, вақте ки Сельхозтехника дар омаден, якум, дуюм, сеюм цехи мо мешавад. Любой маркаи дарвозаҳо ҳаст. Бача азиз, нигоҳ кунед, да шумо да обзор мекунем. Ай шумоан ҳамира нишон тем. Ҳамин дарвоза чанд ба чанд, нархаш чанд сума? 4 ба 2,70, бародарҷон, нархаш 3500 сомон. 3500 сомон. Ишам дарвоза бия, ака, иҷа куи дарвозаро нишон тем. Ин ҳами дарвоза чанд сума, ака? Материали як гаш, профили 6 ба 4 доним, нархаш 9000 сомон, доставка, установка. Хоб, тамом, ака, иҷа биё ко. Ин ай дарвозаи бақват чанд сума, чӣ хелияи? Сомонӣ, профилҳои 6 ба 4 доним, тнк як гаш, двойной ЖС, нархаш 9000 сомон. 9000 сомон. Як савол, ака: шумо кадом территорияҳои ҳамин Восе, мисол, наздикиҳо доставкатон бесплатный мешавад? Московский, Фархор, Муминобод, Шуробод, Ховалинг, Шигно. У тарафҳо доставкатон бесума, айсоби хитон? Айсоби. Доставка, установка. Ин ҳами дарвоза чанд сума, ака, ин ҳами дарвоза? 6000 сомон, бародар. 6000. Металлаш чанд айра? Материали 1,5. Ин чӣ ном дорад дарвоза? Дарвозаи тумбадор. Дарвозаи тумбадора, 6000 сума. Анаи дарвоза чанд сума, ака? Ду намуд расцветка дора, аму расцветкаи молочный цвета. Молочный цвета чанд сума ин? 6000 сомон. Ишам 6000 сум. Ҳами нархи дарвозаотон ай чанд сум сар мешава? Арзони арзон чанд сум, қимат қимат? Бародар, аз 3200 сомон то 15 16 000 сомона мешавад. Хоб, як савол дига. Ира мардум бисёр мақсад мепурсанд: вақте ки заказ кардан дарвозаро, шумо дар байни чанд рӯз тайёр кардан Дар метонед? муддати як ҳафта мебарем, установка мекунем, бародар. Вақте ки заказ мекунад, шумо як ҳафтада тайёр мекунед, хонашон бурда мерасонед, на? Ҳаққи ҳамин дастаф мақсад, вақте ки заказ мекунанд, шумо пешпардохт мегиред, тайёр карда хонашон мебарем, баъд мегирем сумтона? Пешпардохт меспорам, бародарҷон. Дарвозаро часпонем, қабул кардам, баъд мондагӣ сум. Чанд фоиз пешпардохт мегирем? Пешпардохт 20, 30, 40. Хоб, тамом. Ин ай дарвозатон чанд сумай, бародар? Нархи дарвоза, бародар, 6500. Чанд ба чанд даи? 4 ба 3, бародар. 4 ба 3, а? Хоб, иш чанд сумай? Ин хайтеки як ҳашта, бародар, нархаш 7500 сомон. 7500 сомон, доставка, установкаш қатия. Ин ай дарвоза чанд ба чанд даи, чанд сумай, акаи? 4 ба 2,70, 3500 сомон. 4 ба 2,70, 3500. Салому алайкум, созем? Хоб, бародарҷон, хубӣ? Раҳмат. Хоб, и дарвоза чи, ака? Биё ку, ира нишон те мардума. Ин дарвоза чанд сумай? Ин дарвозаи хайтеки никелдор, бародар, профилҳои як ҳашт, листи як ҳашт, ака, нархаш 8500 сомон. Хоб, як савол дига, ака: шумо печка тайёр мекунед, ҳалонҷи печка? Алоҷин тайёр мекунем, ака. Баъд барои болои дарвозара Козырёк. Козырёк тайёр мекунед, а? Хоб, фаҳмо, фаҳмо, ака. Ин ай дарвозаи кабуд чанд сумай, савзаи кабуд? Дарвозаи савз, Хоб. бародарҷон, нархаш 6000 сомон. 6000 сомона, бурда часпонданаш қатӣ. И дарвозатон чанд сумай, ака? 3500. 3500. Ин чӣ ном дорад дарвозатон? Дарвозаи якқоша. Чӣ? Якқоша. Якқоша, дарвоза якқоша. Иша гуфтем, иша нагуфтем, а? Иш чанд сума? Хайтека, нархаш Хайтека. 5500 сомон. Тамом, қабулай, ака, қабулай. Козырёкҳоро чандӣ тайёр мекунем? Козырёк, бародар, дарвозаи 4 ба 3 1200 сом, калеткарденида 1500. Ҳалоҷикора чи, ҳалоҷикора чанд тайёр мекунем? 2000 сомон сар мешавад то 5-6 ҳазор сомон. Фаҳмо, фаҳмо, қабулай, бародарҷон. Шумо чанд цех дорем? Бо беғарзи цех бо ҳастай цехи дига? Аст, ака. Уҷам бо дига маркаи дарвозо ҳаст, а? Хоб, дӯстон азиз, нигоҳ куненда, шумо да якчанд маркаи дарвозаро нишон додем. Беғайр заи дарвозаҳо бо ҳастаи дарвозаҳое ки мақсад абзортон накардем ва ёшам бо нишонтон метиҳем. Нашоти ваё метавонед худотон дӯстон муроҷиат бикунед. Тинкаҳое ки мебинед металлои мақсад тавассути ҳамино метавонанд тайёр кунанд, заказ кунен, тайёртон мекунанд бурда мерасонанд. Фақат аз номи канали ма ки занг заден, худо хоҳад ба дили пур кортона буд мекунад. Лайкотон амонем дӯстон. Канали Саудо ТВ дар хизмати шумо. Подписаться фаромӯш накунед. Баъдан дар таги комментария нависен шумо да кадом маркаи дарвоза дар курай. Мисол ҳамин дарвоза ки маъқул шудак бачаҳо азиз, ҳамин айрӯи ҳамин видео скриншот куненда дар ватсапи соҳибмулк муроҷиат кунед, худо хоҳад шумо да нарх навоша гап мезанад, чӣ хел ҳаст нест ҳамаша мефаҳмад. Иш чи ака? Ишам дарвоза? И чанд ба чанде дарвозатон? 3 ба 2 70. 3 ба 2 70. Қабула, қабула ака. Ҳамин ҳалонҷикоро чандӣ тайёр мекунед шумо? Ай 2000 то 4 5 6 ҳазор сомонӣ. Хулас дӯстон ҳам хеле дидесен ҳалонҷикоро? Хеле ҳалонҷико тайёртон мекунад. Занг мезанед аз номи канали Саудо ТВ ба дили пур иншоаллоҳ кортона буд мекунад бача азиз. Лайкотон амонен дар канал подписаться кунед. Салом алайкум бародарои аҳли ислом. Ина бародарҷоно, дарвозаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, доставка установка ба ҳама шаҳру ноҳияҳо иншоалло ки дастрас мекунем. Доставка установкаш без пул бародарҷон. Ина тарафи ноҳияи Ховалин, Шӯробод, Муминобод, Фархор, Московский, тарафи Душанбе, Ленинский район, Ҳисор. Ина бародарҷоно, дар ноҳияи Восе. Ина бародаро, 4 ба 3, 3.5 ба 3 ҳамаи намудаш ҳаста. Бо иншоалло ки баъд закасан мешавад. Закасан кунем месозем бародаро. Ина бародаро, кадом даки маъқулай ба ҳамин номерои мо муроҷиат мекунанд. Иншоалло дарои табақаан ҳаста, дутабақаан ҳаста бародаро. Ҳамаи намудаш иншоалло ҳаст. На бародаро, иноиҷош бо хелеш ҳаста. На бародарҷоно, онда ки лозимай марҳамат. Салом алайкум бародаро. Бародаро, ина дарвозаи навбатии мо бо баромадаи под заказ. Бародаро, дарвозаҳои мо дар ноҳияи Восе, доставка установкашон ройгон бародаро. Душанбе, Шӯробод, Муминобод, Кӯлоб, Фархор, Московский бародаро. Ина бародаро, комила мақсад маъқулай, кора пешниҳод кунад. Иншаалло ба амри Аллоҳ ки под заказан мезанем. На бародарҷоно, ана баъд як чиз дигара бисёре баъд мепурсанд, козырёк. На козырёк ҳам дорем бародаро. На бародарҷоно, комила мақсад лозимай, марҳамат кунем бародаро. На бародаро, дарвозаи навбатии мо. На иншоалло ки ҳамаи шаҳру ноҳияҳо доставка установка ройгоне бародарои азиз. На комда ки маъл дар кора ба под заказан мезанем иншаалло бародаро. На бародар, тамошо кунем иншоалло бародаро. Комда ки хоҳишмандай заказҳоро қабул мекунем иншоалло. На бародарои азиз, доставка установкаш ройгонай бародаро. Хоҳишмандо марҳамат кунем бародаро. Салом алайкум бародарои аҳли ислом. Ина бародарҷоно, Дарвозаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе. На, бародар. На, бародарҷоно, доставка, установкаш ройгон, бародарҷоно. Дарвоза аз 3500 сомон сар мешавад то 6, 7, 8, 9, 10 ҳазор, 12, 15. На, бародаро, дарвоза. Хоб. На, бародаро.